7 ҷавони афғон бо иттиҳоми бадахлоқӣ дар Душанбе боздошт шудаанд. Мақомоти умури дохилии Тоҷикистон гуфтанд, ин ду ҷавонро ҳамроҳи духтарони тоҷик дар манзиле дар пойтахт дастгир карданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 3 июл аз баъзе гурезаҳои афғон дар кишвар ба шиддат интиқод кардааст, ки ба ҷои итоат ба қонун онро нақс мекунанд. Навори боздошти ду ҷавони афғон бо духтарони тоҷик тариқи шабакаҳои давлатии Тоҷикистон низ пахш шуд ва дар он гуфта мешуд, ин ҷавонон ҳангоми ошкор шудани як фоҳишахона боздошт шуданд. Ба қавли масъулини Вазорати корҳои дохилӣ, ду ҷавони дастгир шуда Амрулло Одил ва Абдулатиф Ризоӣ мебошанд, ки яке 32 ва дигари 29 сол доранд. Ин ду нафар дар суҳбат бо Мақомоти тоҷик гуфтанд, қаблан Фарангиз Бадал ва як сокини Душанбе ба онҳо акси ин духтаронро равон намуд ва онҳо бо миёнаравии ин зан бо духтарони тоҷик ҳамхоба шуданд. Ҳарчанд масъулини Вазорати умури дохилӣ дақиқан нагуфтанд, ки ин ду нафар гуреза ҳастанд ё не, аммо дар пайи он аз гурезаҳои афғон ба шиддат интиқод карданд, ки қонунҳои Тоҷикистонро риоя намекунанд. Дар Вазорати умури дохилӣ мегӯянд, нисбат ба Амрулло Одил ва Абдулатиф Ризоӣ корҳои тафтишотӣ идома доранд. Дар барномаи Вазорати умури дохилӣ ҳамчунин аз бархи духтарони тоҷик барои фоҳишагарӣ интиқод шудааст. Ба гуфтаи масъулони созмони кӯдакон, муҳоҷирон ва шаҳрвандони эҳтиёҷманд, беш аз 90% паноҳҷӯён дар Тоҷикистон афғонҳо мебошанд, ки қисми бештарашон ҷавононанд. Нахуст афғонҳо дар шаҳри Душанбе маскун шуданд ва дар гӯшае аз пойтахт бозоре бо номи Бозори афғонҳо фаъол буд. баъдан мақомот дастур доданд, ки паноҳандагони афғон дар ноҳияҳои атроф зиндагӣ кунанд ва ҳоло қисми бештари паноҳҷӯйҳои афғон дар шаҳри Ваҳдат зиндагӣ мекунанд. Аммо бо ин ҳам теъдоди зиёди афғонҳо дар шаҳри Душанбе иқомат доранд ва дар тиҷорату таъмири мошинҳо фаъол мебошанд.